ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا Salam بك alaikum тамошобинани азиз, имрӯз тайёр мекунем чӯбирек. Дурушта
дар даруни соусаш оби ҷӯш омадагӣ, томат, чеснок, уксус, камтар зелен. Тамом. тамошобинони азиз, дар ҳаминҷа видеои мо ба охир мераса. ай ҳамад миннатдорум барои дастгириётон, барои суханҳои хуб. мардуми хуби мусалмони рӯи дунё дар куҷое бошед, ҳамагита худованд нигаҳбон боша. То видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.